салому алайкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. аз шумо хоҳиши зиёд яхтӣ лайк зентон, подписатсия фаромӯш накунтон, видео то охириша бинтон. Мефаҳмитон ман чизе гуфтагӣ бародаро? ана бародаро, ин якумада 1 гектар боғашон будааст, боғи зардолу, сорташ 90%-аш абрикос. ҳосило нағз бародаро. ин боғ дар Чилгазӣ, Ганҷак гуфтаги ҷоҳае, ҳам Чилгазӣ нав Ганҷак. бисёри одамон медонанд. ана масъалаи обаш бемалол. хоҳитон 1 ҳафта беаввор ё 2 ҳафта беаввор обаш бемалол. махсус обчиҳошонамай агар раҳотон дурӣ кунад, обчиҳошон худашон обашон монда, шумо ба ватсаботон сиёмкара мепартон. масъалаи документаш бародаро, документаш шахсӣ. ани собственник аст, шахсӣ бародаро. ана бо чизаш гӯям, дарахто 25 сола, 120 бех дарахти зардолу абрикос. ҳай дарахтои 25 сола, дарахтои калон, ҳосилҳои зуар. харидори аниқ бошта ман екрананда номери телефони худам ҳай ва ё одам соҳибашон язги дурранда бо ман агар битон нишон медиҳам, агар соҳибашон номерашон тегӯйтага номерашонам медиҳам албатта. барои ҳамин занг занитон, нависитон, албатта мо ҷавоб медиҳем. бо як бор дига мегӯям, документаш шахсӣ бародаро. нархаш 220 000 сомон бо савдо мешавад албатта. харидори аниқ бошедон телефон кунтон, ман албатта бурда нишон медиҳам. барои дастгирияҳотон якҷаҳон ташаккур. Саволотон бо ягон хес нагуфтагӣ бошам, албатта нависитон, любои саволотонро ҷавоб медиҳем. миннатдор. фаромӯш накунтон подписатсия, лайка фаромӯш накунтон. барои дастгири шумо ҳамин.